ҳар як боре ки бо занҳо ҳамхобагӣ мекард аз ҳамуҷашон мӯҳора канда аз ҳамуҷашон мӯҳора канда дар парики худаш илова мекард ки парика баъдану дар сарш мегардонд. шахсе ки сари курсии подшоҳӣ мешина ба ғайр аз масъулият ӯ дорандаи имкониятҳои хеле ҳам васеъ мешавад. чӣ гуна ӯ имкониятҳоро истифода мебарад албатта ки вобаста аз номуси ӯ ай. ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. дар ин видео аз ҳама рафторои пасттарини подшоҳони давраи қадима мебинем. яъне ки чӣ хел шумо тасаввур мекунед одамеро ки хизматгорша ахта кунад то ки баъдан бо ӯ хонадор шавад, яъне ки марда. Это какой-то бред. В общем бародаро, ягон слаба характер бошад лучше тамошо накунед. ва бародаро, пеш аз видеоро давом додам, чун ҳар вақта ссилкае ки дар комментарияи видео закрепи шудааги и барои ҳама нест, танҳо барои ҳамон шахсое ҳастае ки варзиша дӯст медоранд. бисёри вақте худшон дар тамошои варзиш мегзаронанд ва метавонанд угадат кунанд ки кадом даста ё кадом ҷанговар дар ҷанги дар пешистодаш ғолиб мешавад. дар ин тавонои худтон метавонед ки сум кор кунед, ба ссилка дар омада регистратсия кунед, дар сайт бинед ба наздики ки бой дора, ки бозӣ дора ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардантон ба промокоди канал бонус ба даст биёрем. ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепи шудааги. бисёр бародаро мепурсанд ки брат чӣ ба видео дер баромеса. бародаро, ман ҳар рӯз видео мебаром, не ки баъзе одамода аповишен намеояд. аз чӣ хотир ки YouTube камтарак нифсибиай короче. касе ки аповишен намеояд аз баромади видеоҳои нав, бародар аз канал подписатсия кунед, аз нав подписатсия карда колокольчика гирён кунед. аповишени меояд шумода. ҷода бишин, каналда подписатсия кардӣ? сар мекунем. дар вақтҳои қадим власти подшоҳо ягон ограничение надошт, яъне ки чӣ коре ки ӯ мехостанд бе ягон чунучароғ иҷро мешуд. дар асри якуми эраи худмон якум император аз оилаи Юлия Клавдиев дар таърихи худмон машҳура ҳамчун Калигула худша ҳамчун цари ҳақпараст муаррифӣ мекард. ӯ ба сохтмон машғул буд ва бо парфиё сулҳ меора ва дар бораи халқ фикр мекард. не ки мутаассифона баъди як бемории хеле ҳам сахт фикр дар бораи мардум дигар хел шуд. шумораи азобу шиканҷа ва ҳукми қатл рӯз ба рӯз зиёд мешиданд ва бештар гирифтори ин гуна муҷозотҳо мешиданд одаме ки аз сари раҳ ӯ мебаромад. рафтори ифлосӣ ва бадахлоқии ӯ ҳамон вақти калон мешавад ки дар бора ӯ мисли фоҳишахона мекунад ва ҳама даромадоша худашуда мегирад. яъне ки оддӣ карда гап занем, бизнесе ки кришаш правителство мешавад. шумораи корҳои ғализӣ ва ифлосии ӯ чунон афзоиш меёбанд ки халқ дигар тоқат карда наметавонад. ва январи 41 сол бо маслиҳати пешинаи сарҷамонаи халқ Калигула дар коридори театр мекушанд. а барои вафодории худшона нисбати цар нишон додан тақрибан 30 халай корди дигаш мезананд. ва дар ҳамон аср преемники Калигула Тиберий, Клавдий Цезар, Август Германид ё ин ки просто Клавдий вазифаи подшоҳиро соҳиб мешавад. дар курсии шиштагим подшоҳ ҳайда қаср. баъдан мефаҳмад ки ҳиссиёт ба алоқаи наздик дорад нисбати ҷияни худаш Агриппина. як чанд аъзои сената заставид мекунад ки ба ӯ пешниҳод кунанд бо ҷияни худаш хонадор шавад ва мегӯяд ки шумо инро ҳама хеле бифаҳмонед гӯё ки ин барои беҳбудии кишварай короче. да корҳое ки римлино мекарданд гӯё ки девонагӣ меросӣ передавад мешида бошад. император Нерон писари Клавдий ва Агриппина, яъне ки бале во хонадор шудан баъдан, мехоҳад ки аз ҳама дар рекорди нав бизанад. ба хулосае меояд ки рӯйхати корҳои таҳшатноки худша гуногун кунад. дар ин рӯйхат дохил мешавад куштори модари раднои худаш ва баъдан ахта кардани писари ҷавон ба хотири оне ки ӯра зан кунад ва баъдан бо ӯ хонадор шавад. ба хотири талаботи ҷинсии ғализи худаш ӯ дар ҳар як раҳе ки дароз ба ӯ раҳсафар мекард фоҳишахона месозад. агар ки шумо фикр карда бошед ки дар амиҷа ҳама корҳои даҳшатноки императорои Рим ба анҷом мерасад, хато мекунед. император Гелиогабал фахр мекунад ва худша таъриф мекунад ки ягон зани фоҳиша чен ё любовник надорад. ӯ луч дар ароба дар окружении занҳои луч мерафт ки римлинои занора ба чӯб мисли ҳайвон ҳай мекарданд ва бисёр вақтҳо Гелиогабал ба фоҳишахона меомад ки дар уҷа худша ба пул мефурӯхт. яъне ки тамфурӯшӣ мекард. даҳшат. боз ям вақтай бародаро, слаби боша агар ягон кас буроен далш тамошо накунед. яъне ки ҳамчун император ӯ полностью худша ба халқ супоридагӣ буд, дар ихтиёри халқ.
византийский император Юстини Дим бисёр ҳар гуна сухано, ҳар гуна овозо дар сараш мешнавид. Баъдан додвой карда ба дарбор медавид, хича ҳифз мекард ай овозое ки ӯ дар сараш мешнавид ва рост сара ҳадаф мегирифт. Албатта бисёр корҳои императори ӯ вақтара ҳамчун бемории рӯҳӣ ё ин ки психически номида мешид. Не ки ӯ императоро аз психически расстройство истифода хубтар профессионал буданд дар корҳои баду ифлос. Агар ки ба ведийские легенда бовар кунем, аз ҳама гареми калонтарин дар таърихи одамизод аз короли Тамби Банарса буд, ки ӯ зиндагӣ мекард дар асри шашм то эраи худмона. И корол дар гаремаш 16 000 зан дошт, ки ӯро аз тамоми ҷаҳон ҷамъ кардагӣ буд, ки ҳамин хел гареми ӯ гарени сарсаламона гузаштагӣ буд. Дар гареми ӯ 700 зан ва 300 хизматгор буд. Соли 1380 престоли Фаронсаро сардорӣ мекуна Кароли шашм. Кароли девона, яъне ки ӯро ҳамин хел ном мебурданд, хича звезда мекуна дар натиҷаи ҳуҷум кардан ба тарафи хизматгоро. Баъдан номи шахсоне ки дар дарбор хизмат мекарданд ва номи худшам фаромӯш мекунад. Кор ба ҳамин дараҷае мераса, ки ӯ аз корол будани худаш фаромӯш мекунад ва дар натиҷа ба дарбор гулият карда тарафи одамо мега, ки ӯ гиргае. Ва ҳамаи агар ки шуморо ҳайрон накарда боша, ӯ метарсид ки ба ӯ наздик шава ягон кас. Не барои он не ки ӯ гиргае мехрашон, барои оне ки ӯ фикр мекард ки ҷисми ӯ аз шиша сохта шудагиае. Аз шиша тасаввур мекунед бародаро, аз шиша, баданаш аз шиша сохта шудагиае. Ма камтар перерив кунам ва бо запис мекунем бародаро. Хай шумо перерив ҳис намекунед, шумо ҷошта тамошо мекунед. Сарам давом кард. Зани якуми короли Кастилии Филиппи якум запретид мекунад ки ҷасади шавҳарша баъди маргаш бугуронанд ва умуман дар бораи марг сухан наган. Ба фикри шумо чӣ кор кардан? Ранги лели нура дар мавзале мондан? Не, дальше интереснее. Ну интереси не даҳшатнокае. Ӯ ҷасади шавҳари худша дар ҷогаи хобшон мемонад, ҳангоме ки ӯ ҷасадай пусидан мегирифт. ӯ халаделник надоштанд ва давоми 12 моҳ вақте ки шавҳараш пусидеста буд, халда дар бораи ҳаёти якҷояи худшон бо ҷасади шавҳараш нақл мекард ва мегуфт ки ӯ просто ховай. Да, ховай 12 моҳ ховай просто кам-кам букадестай, пусидестай, кирмзадагиаша тамом. ва хизматгорро маҷбур мекард ки ҳамчун корол бо ӯ рафтор кунанд ва ҳама вақт дар бари ӯ хоб мерафт. Мада интереснае ки ягон кирм нагузашта бошаида, скорее всего гузаштагиае ва именно дар мағзи сараш гузаштагиае ва ӯ кирм ба фикрам ки пешаи марги шавҳараш омадаги гузаштаги буд дар сараш ва баъдан дар сараш гап зад ки ҳози оиламон меояш, то биям инҷода ҷош кунем. Мегзарем ба короли Англия Генрихи ҳаштум. Коре ки ӯ баъдан мекуна ба номи худаш камтар монандӣ дора, яъне ки чӣ хел аҳамият ин бародаро, номаш Генрихай. Ӯ вазифаи нав ворид мекуна, ки вазифа чӣ кор мекард? Бояд як одам туалети переносное бисоза ва аз дими корол бигарда. Одаме ки дорандаи ҳамин намуд вазифаи хеле ҳам ба қадр буд, бояд ки ҳамин туалети переносное мегирифт, аз дими корол мегашт. Кай вақте ки корола ягон кор зиқ мекард, ӯ дар куҷое ки боша, бояд ки бишина ӯ ғамоша холӣ куна. Ва боз дар вазифаи ӯ одаме ки туалета аз дими корол мегардона ҳамин буд ки ӯ бояд бибина ки корол чӣ мехӯрад, яъне ки следид мекард аз ҳамун ғаму дарде ки корол мехӯрад то баромаданша, аз экспорт то импортша. Намедонам бародарои видеоро чӣ хел видео биномем, видеои беақлона, видеои хандоварӣ, видеои даҳшатнок. Не ки агар видеои даҳшатнок бихоҳед, метавонед дар канали SM Шарипови нав тамошо кунед. Дар ҳамин болои видео пастказд карда диден, зубр омад ҳаминҷа бидуроен канали навай танҳо видеои даҳшатнок мешавад. Аз ҳама бисёр барои худаш сохтагие императори хитои Ҷухоуҷав аз династияи Мин. Дар синни 14 солагиш вақте ки дорандаи мақоми сарварӣ мешава, бештари вақти худша сарф мекард дар шавқу шуғулҳои дӯстдоштаи худаш, на ин ки дар нигоҳбинии давлат. Ӯ як квартали калон месозад, то ки дар ӯ квартал не магазин пагазин ягон чиз дига барои халқ бисоза, не, то ки дар уҷа бозӣ куна, ҳамчун раиси магазин ана бозӣ. Ва дар рӯйхати бозиҳои ӯ ҳамин хел буд бозии ҷангӣ, ки дар уҷа ӯ ба ҳайси сардори лашкар бозӣ мекард, гӯё ки лашкари худша ба ҷанг бурдеста. Бале хушбахтона одамо дар ин кор намемурданд, не ки хазинаи давлат дар чашми халқ мемурд. Ба фикрам ӯ фикр мекард ки хазинаи давлатӣ на бойгарии халқ, балки бойгарии худи корол аст. Агар ки дар бораи даҳшатноктарин короло гап занем, дар ин байни короло фарқ мекуна короли Шветсия Эрики 14.
шуғли дӯстдоштаи шумо чие бародаро дар комментария бинависед. Бале медонам канали маро тамошо кардан ай шуғли дӯстдоштатон хай баъди канали маро тамошо кардан дигарша бинависед. А тасаввур кунед ки шуғли дӯстдоштаи Эрики 14-ми короли Шветсия ҳукми қатл буд. ӯ одаморо ба қатл мерасонд барои любой чиз абсолютно. каҷала нигоҳ кардӣ, безеб хандидӣ, хандат нагирифту хандидӣ ё ин ки просто ҳамун рӯз рӯзи ҷумъа буд. фарқ надошт ки барои чӣ ӯ одаморо ба қатл мерасонад. главне ки ба қатл бирасона. ин шуғли дӯстдошташ буд. ҳатто кор ба ҳамин дараҷае мераса ки тамоми оилара ба қатл мерасона. мақсад хай чӣ хеле як хелша ба қатл мерасонӣ падару модаршон ё ин ки фарзандошон зиқ нашаванд гуфта. Не иша ман худам гуфтам. ӯ да фарқ надошт ки агар ки як каса ба қатл бирасонӣ одамои наздикҳои зиқ мешавад. барои фарқ надошт тамоман. ози ҳамаи корро шумо тамошо кардем, фикр кардем ки дар байни одамое ки власта мегиранд занҳо мешидан агар и хеле рафтори жестоки намекарданд. Не, иштам хато мекунед. графиняи Венгрия Эржабет Батри дар китоби рекордҳои Гиннес дохил шудагиай не ҳамчун духтари зебо не, ҳамчун зане ки аз ҳамада одами зиёд киштагиай, гарчанде ки шумораи аниқи одамое ки ӯ киштагиай маълум нест. ба фикри ма ки дар ӯ чен ҳисоб то ӯ дараҷаеро набуд ки ҳисоб кунанд одамое ки ӯ киштагиай. ба фикрам просто ҳисоб буд шудагиай, дал чизе дига нанависондиям. дар миёни солҳои 1585 ва 1610 графиняи Хунин бешумор адади зиёди духтарои ҷавона мекиша. ба баъзе маълумотҳо графиняи Хунин баъди суд, бале бародари интересна ине ки ӯро суд мекунанд, да боқимондаи ҳаёти худша дар ҳабси хонагӣ гузарондагиай. чӣ ба накиштиянша хайр намедонам. ну майли киштанаш иша мози созае ки вообще-то ӯро суд кардиян. ва мегзарем ба Россия. фаромӯш намекунем дар бораи сари рус Иван Грозный. ай фамилияш понятная ки далш чӣ мешавад Грозный. хренов. усули идора кардан ва пешбарии давлати Иван Грозный аз дигаро фарқ дошт бо даҳшатнок буданаш. именно дар вақти сарварии ҳамӯ азобу шиканҷа пайдарҳам мешавад. шиканҷае ки дар асоси ӯ гумонбаршудара дар хоинӣ зинда ба зинда бояд буҷӯшонӣ, именно кашфиёти ҳамуай меган. ҳамин тариқ ӯ муҷозот кардагиай Иван Михайлович Висковатира ва дар ин муҷозотшон як навоварӣ илова мекунанд дар вақти Висковатира муҷозот кардан, яъне ки дар процесси шиканҷа бо ӯра зинда ба зинда танаша кусок бридан мегиранд. вақте ки яке аз шахсони иҷрокунандаи муҷозот хеле ҳам қисми зиёди бадани Висковатира мебра, дар натиҷа ӯ мебра баъдан Грозный худи ҳаму иҷрокунандаи муҷозота ҳукми қатл мета. дар ин хел кори ягон смисл ягон маъно намебинӣ. яъне ки беӯам ту ин хел ӯро муҷозот кардаси ӯ понятнае ки мемра ё ин ки намедонам ту ӯро ҷӯшонда хурданӣ будишад. дар миёни асрҳои 18 короли Англия Карли Дюм як шуғли дӯстдоштаи хеле ҳам ғализи даҳшатноки ғайриоддӣ пайдо мекунад дар худаш. яъне ки ҳар як боре ки бо занҳо ҳамхобагӣ мекард, аз ҳамун ҷашон мӯҳора канда, аз ҳаршон не, аз ҳамун ҷашон мӯҳора канда дар парики худаш илова мекард ки парика баъдан ӯ дар сарш мегардонд. ин кор ба ҳамин дараҷаеро мераса ки парикда дига ягон ҷо набуд ки ягон қила ворид кунӣ. баъдан парика туҳфа мекунад ба як заведенияи нӯшокии шотландӣ бо номи Beggars Benison Club. як перерифи дига ман бикунам ки бародаро информатсиё сари одама мекова. намедонам шуморо тамошо кардантон чӣ хел вазминае, но ма вақте ки гап мезанам дар ин бора бародаро хеле ҳам қина. ман намедонам шумо чӣ хел принимат мекунед, но ин дар сари одам умуман ҷон намешавад. мобайни асрҳои 17 короли Фаронса мешавад Офтоб Людовики 14. бале бародаро, Офтоб гуфтем шумо фикр накунед ки ягон одаме буд ки шӯъла медод. аниқтар шӯъла медоду, шӯълаш ба намуди равшанӣ набуд, ба намуди бу буд. яъне ки ӯ дар байни дигар короло бар бадбӯи худаш машҳурай. аз хотири оне не ки ҳамун парики пешинаро дар сараш мегардон, аз хотири оне ки 3 бор душ принимат кардагӣ буд. угадат кунед дар чанд вақт? дар як ҳафта? дар як моҳ? дар як сол? не бародаро, дар тамоми ҳаёташ 3 бор дар тамоми ҳаёташ и пояд душ принимат кардагиай. окам буд. чӣ ту королие ҳайвон. ва ҳамин хеле як кори хеле ҳам ғайриоддии дигар дошт ки ӯ метавонист дар байни маҷлис вай куна, ғамои худша холӣ куна. короче дидесин дар кадр. ва инам метавонем мо ҳамчун як тавоноии ӯ ҳисоб кунем ки агар ки ягон хабари ғайриоддии тарсноки даҳшатнока ба ӯ расонанд, ӯ наметарса. барои он хотире ки ӯ прямо дар ҷош даам бурукуш ҳуюш мета
мерава. Иам талантай. Султан Ибрагими якум сарварӣ мекард дар Османскии империя. Шуғли дӯстдоштаи ӯ ҳамин буд ки хизматгору заное ки дар ихтиёри ӯ буданд, ӯ бояд дар ҳавли дарбор ҷамъ мекард ва дар атрофи ӯ ба хандаву ва ғасти асб чарх мезад бояд. бештар ӯ да маъқул буд занҳои хеле ҳам бузбала. як вақту хизматгорша роӣ мекунад, то ки ба ӯ аз ҳама зани ғавзтарина биёванд ва ӯ бармегарданд бо тӯҳфаи 200 килоа бо номи сахарок, яъне ки қандак, ки дар натиҷа и қандак аз ҳама зани дӯстдоштаи ӯ мешавад дар гаремаш. Кароли Дания Кристиан ҳафтум дар байни дигар кароло маъруф буд ҳамчун шахсе ки дар бораи ё садои умед видео кардагия ба фикрам, яъне ки ҳамчун шахсе ки беҳадам дӯст медошт худша бо дасти худаш ҳаром куна карочи. ҳамин қадари дар ин кори худаш зависи мешидаги буд, яъне ки аз ин кор даст кашида наметонист, ҳамчун як наркомани ҳамин кор шидагӣ буд ки ҳатто дар байни маҷлиси олӣ ҳамин кора мекард. ҳозир бисёри одамон мегӯянд ки ҳозира замон ҳама вайрон шуда, ҳама ҷазир шуда. И оказывается и микробо аз гузашта омадагӣ буданд ку кам ки ягон таш зинда монда, да тана ягон кас часпида, баъд мо ҳам хеле ҷазир шуда рафтан гирифтан. Ман фикр мекунам ки ӯ бечора гуногор нест, просто ӯ вақт телефон набуд, хай телефон мебуд, дастош да ягон кор зайнид мешид охи. Карол Людовик Деюми Бавария дар байни дигар кароло маъшҳур ҳамчун кароле ки хеле ҳам сахт дӯст медошт сохтмони дарборои афсонавира, ки дар натиҷаи шуғли дӯстдоштаи ӯ хазинаи давлатира монанди паре ки ӯ каролӣ пешина кард, яъне ки холӣ кард. Замок ба номи Нойшвейштайн дар ин кор ҷалб шудагӣ 209 работник, плотнико, каменщико ва подсобнико ва арзиши тамоми сохтмон баробар аст ба 6 миллион марк. Саросима нашем бародаро охирода моира бо суми ҳозира перевод мекунем мегем. Хонаи подшоҳӣ дар Шахер, замок Линдехоф. Аз ҳама қиматтарин замоке ки одам сохтагиай и замоки Хиремкинземай, яъне ки арзиши сохтмон 16.5 миллион маркай. Барои муқоиса кардан Нойвейштейн ва Линдехоф дар якҷоягӣ ба арзиши 14.7 миллион марк сохта шудагиай. А тасаввур кунед шумо ки як замок худаш тоқа 16.5 миллион маркай, яъне ки агар баробар бигардонем тақрибан арзиши замоки ӯ 9 миллиард рублай. охирон кароли Египет Фарухи якум хурдана хеле ҳам бисёр дӯст медошт. Ба фикрам ки ягон фолбинро гуфтагиай ки ай пеш соли гишнегиай, вагарна ин қадар дӯстдории карола ба хурдан чӣ хеле тасаввур карда мешавад. ӯ ҳам қадар бисёр мехӯрд ки дар натиҷа вазни ӯ ба 150 кило мерасад. Не ки аз ҳама даҳшатнокаш ин нестай. Ба яке аз маълумотҳо ӯ як коллексияи филмҳои барои калонсоло дошт. Барои баъзеҳо ҳозир ин гуна маълумот ғайриодӣ наметавад. Не ки ғайриодигиш чие ки ҳамун филмҳо характери ҳамҷинсгарии мардона дошт ва дар бисёриёш иштирок мекарданд писарои ноболиғ. баъди пош хӯрдани империяи Фарух коллексияша нобуд мекунанд. Ким Чен Ир хеле ҳам девона шидагӣ буд дар ишқи тайёр кардани кино. Хай киҷо бугӯ правитель мешавад, бра кинорежиссёрша. Не ки хоҳиши худша ӯ амалӣ мегардонад барое ки подшоҳае ку метавонад любой кора кунад. Ва дар натиҷа чӣ кор мекунад? Южнокореяски актрисара Чо Юн Хира ҳамроҳи шавҳари пешинааш режиссёр Шин Сан Ок медизда. Шавҳарша чӣ ба медизда? Хай ӯ да главни рол бозӣ мекунад худаш, шавҳараш режиссёре ку идея бояд придумад кунад. Ва маҷбур мекунад режиссёра қатъи актриса ки думи дар дум кино бироранд барои ӯра. Леди якуми пешинаи Амрико Хиллари Клинтон спиритизм заниматься мекард. Яъне ки спиритизм чие? Дар круги хурди дӯстои наздикаш сеанс мегзаронд. ҳамин хеле маълумот ҳастае ки ӯ якчанд маротиба рӯҳи Элеонора Рузвельта даъват кардагиай. Ва ҳам хеле маълумот ҳастае ки шавҳари Хиллари Клинтон, президенти пешинаи Амрико Билл Клинтон ҳам ҳамин хел шуғли дӯст дошта дошт ва якчанд маротиба занора барои суҳбати приватнӣ даъват кардагиай. Ва видеоро ба анҷом мерасонад премьер-министри Зеландияи нав Ҷон Ки. Тасаввур кунед дӯсто ки офитсантка аз ӯ жалб мекунад ки мӯи сари ӯро ӯ мекашид. дар даври мактабиш ба фикри муаллима мезадааша мӯи духтарро кашидан намондааша. Ба гуфти худи духтар ин кор як бор набуд, моҳҳои дароз давом мекард. Албатта рӯйхати ин гуна подшоҳое ки рафтори ғализи даҳшатона мекарданд бисёрай. Иш безебай, не ки хушбахтона ин рӯйхат
пур намешавад. Яъне ки хай замона пешрафт аст. Бародаро, барое ки видеои ояндаи канала пропустит накунед, дар канал подписатсия кунед, зангуларо пахш кунед. Агар ки шумо подписатсия кардагӣ бошед, оповещени нави ай баромади видеоҳои нав, ай канал подписатсия кунед, аз нав подписатсия карда зангуларо пахш кунед. Видеои пешинаи канала тамошо карданашро фаромӯш накунед. Дар каналҳои дигари мо бидурем подписатсия кунед. Силкаҳошон дар описанияи видео ҳастанд. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.